ахбори озодӣ да ахбори Россия хабар омад, ки роҳҳо кушода шуданд. Так шуд, дӯстони азиз, 1 апрел дигар бе проблема рафта омада метонед. Ҳафтада якта рейс, зато уже ҳама озодона мераванд, мебиёянд. Касе мегуфт, ки раҳо маҳкамаи кай, раҳо ҳуй мешаванд, хурсанд шавед, ина раҳо ҳуй шиданд. Шумо дигар бе проблема рафта омада метонед. барои ҳамин шумо одамои Россия бисёр ки менависед, ман хостам ки бош монда бугум, ки хурсанд шавед, ки раҳотон ҳуй шид. Салому алейкум ҳама нав омадагиёта. Шукр Аҳмад мо нағзем. Ҳама хурсанд шавед россиянцо. Так что раҳотон пеши очолотон меомаде, ҷо меомаде, ҳама эфирода мегуфте кай раҳо ҳуй шаванд, ки ба биёем ина 1 апрел официально раҳо кушода шуданд. Раҳои самолёт, яъне ки уже 1 анамо апрел шумо самолёт қати просто метавонед биёед. Кай ҳуй шида 1 апрел қарораш ҳамин рӯз биромад да Россия имзо мондан, аммо Минсвязша чиша имзо кадаша да Ребекаеку нав да вести нишон дода бо да Тоҷикистонам да радиои Озодӣ биромад, ки 1 апрел. Салом алейкум ҳаматон да ай тамоми кунҷи дунё, Парвина, ҳама салом, ки қимат меапаҷон акун не мисли пештара мешавада, 1 ҳафтада 1 бора ҳозир анаку чи главное, что раҳо официально ҳуй шидан, уже дигар ҳама ҷо оста-оста ҳуй мешавад. Дигар мисол ина тоҷикое ки ба ҳамазо ба чимчо меран, ё метавонам просто самолёт қати биравам бе проблема. иш тақдири ман моҳи апрела паспортма мегирам, мерам. Апай хусият и хабари хуш додед. Салом Мариям, эрутсиё майли рӯи масиё рӯи шумо сафед боше. Билето қимат неми, аку намедонам официально кушодан 1 апрел, аку бояд қимат набошам, масалан бешухӣ ура харят қарздор гап нест. Ҳо бешухӣ нав да ҳама ахборои Россия гуфтанд, ки ҳами авиасообщениёи Россия қати ин тарафҳои Америка бо дигар давлатҳо дар қатори ҳавай Тоҷикистонам номуш ҳаста, яъне ки Тоҷикистонам раҳош кушода шуд. Салом алейкум Муҳаммад, устоклет салом алейкум, ҳама қандай ва даъватҳо садқа хосиятхон. Барои ман медонистем, ки бисёр подписчикои ман ждар доштанд, ки раҳо кай ҳуй мешаванд. Ман гуфтам биё як эфир кунам, бугум, ки раҳотон 1 апрел ҳуй шуд. Бисёр одамо нависанд яке шухӣ 1 апрел набоша, бо сайти ҳамо Минсвязи ҳамо Россияро партофтагианд, онҷо номи Тоҷикистонам ҳастай. Салом алейкум Фирдавс, дунёи ғарибон, салом алейкум. Тез бирам ватан, биёем тез. Фею, салом алейкум. Рамшод, Роза, ура раҳмат, апи хосият саломат боше. Ба пуррагӣ кушода меша? Ҳо, ба пуррагӣ. Пеш мисол буд кадоме ки мерафт одами ҳамҷоя, рейсое ки ҷо кишода шуд. Россия душанбе официально ҳуй шуд. Гражданини Тоҷикистони, гражданини киҷои Россия душанбе чӣ хел пеш одамо мерафтанд меомаданд, ҳамон хел ҳуй шид раҳо. Шумо метавонед радиои Озодӣ сайташ бидроен бинен, бо пурратар мефаҳмед, не ки ҳамин хел ҳуй шуд, ки ҳамин любой одам дигар мерава Россия кор кунӣ, любой россиян занаш хонаи очаш мея хабаргирӣ, фаҳмидед? Конкурс кай ҷамъбаст мешавад? Конкурси бепул соати 10 ҷамъбаст мешавад. Асобина ман ждар доштам, очам маззаш нест. Худо аку очаҷонтон сиҳат саломат шаванд. Панҷи поён салом алейкум. Ҳо қарздортон кардам. Июн да мерам маш медвед салом алейкум. Ҷамъбасти конкурси бепул ҳамин рӯз соати 8 Россияя. Конкурси 300 рубла давом дора, вале ҷамъбасташ ба наздикӣ маълум мешавад. Чӣ хел зур? Не 1 апрел ҳама нависанд, ки 1 апрел фиреб мекунӣ. Сайти Россияра Минсвязаш ҳамо партофтаги имзо қарор ҳамаш аст. Фиреб миреб нест. За радио Озодӣ бовар накунед, вай радиои Озодӣ я фиребгароянд. Не ки шумо Россияра тамошо кунед, вестира ҳамин рӯз тамошо кунед, мебинед ки вай мегӯяд, ки ман авиасообщениёма 1 апрел баъд зиёдаи 10 давлат кушодам, яке ҳамин 10 давлат Тоҷикистонам ҳастай. Салом алейкум Асадҷон. Мама готовит, ма активнаем, саломат бошен. Сумайя салом. Чанд бор шид ипага гуфтестан, оли ягон одами гирбиям бо маҳкамаш мекунад. Не Айша и дафъ официально ҳуй шид. Ман
шавҳарам ҷудо доштум, якта хоҳарам дорум, тӯиш мешавад ба наздикӣ беҳтарин. Ура шавҳарам мегӯянд дурӯғ. Не, Парвина Артикова шумо шавҳартона гӯя ки хосият. Гуфтак вай ма ай се ҷо дидум, ай се ахбори Россия, ай РБК, ай Вести, ай Россия 24 баш мода гуфтум Парвина. Соати 8 гуфтед ман ҳозир гуфтӣ ҳастам. Не, 8 Россия даҳонатон қаҳн гардад. Апаҷон Идрис саломат бошед. Саид Акрам салом алейкум. Ҳанифахон салом алейкум. Мариам нам хондум рост мега. Рост ай духтаро. Рост наим буд ман намехестум бой дая бегай рӯзо ақото мондагиш бода эфир кирдум. Ге раҳо ҳуичида. Айтани шумо ман хирсан шав ва пита 99 кас мара меҳмонӣ файрод кардеста буд. Салом апи хосият салом. Ай ҳамада радио таҷмама рост мега. Влог таҷишка салом алейкум. Салом Маша. Ура мо Россия мерем беҳтарин. Ман хурсанд мешавам ки одамои айҷо Россия меро хостан Россия меран авҷо одамо хештавошона хабаргирӣ мебиёранд. Саадулло салом алейкум. Зурку ман хурсанд шудам. Ман Нигина салом апай хосият. Салом Нигина саломат боши. Апай хосият гуфтиам значит точно кушода шудаги. Точно ман се ҷо дидам гай ахбори озодиро ман бовар надорам ки ҳамаш дурӯғгӯянд. Ва я просто барои як хелот шумо ҳолиам ахбори озодида боварӣ доред. Барои ҳама мегӯям ки хай озодиро бине папути. Саломҳо ростай новости Россия дод. Ина мама Александра даже гат мара дастгирӣ мекуна. Ай Тоҷикистон мешавад рост Wolf Game Россия биравед. Тамом ҳамун чӣ хел пеш буд билет мехарӣ мери тамом. Просто тести ковида мегзарӣ и всё дига ҳичи. Чӣ хеле пеш буд ҳамун хел духтар рост бошад душанбе дидан мерам иншаллоҳ саломат бошӣ. Ҳамқа гапаш моро гуфтанӣ будем ки духтаро бачаҳо короче тайёр бине касе Тоҷикистон омаданияй марҳамат Тоҷикистон, касе Россия мерава марҳамат Россия. И эфири аби 10 минута барои шумо буд ки на самом деле раҳ кушода шуд. Бош моро гуфтестам ки ай се та ахбор дидум Вести, Россия 24, РБК ва охиронш ай озодии дурӯғгӯ. Хаям камкам бо авҷо медзаиф ва ёра чӣ мегӯянд ҳамун ахборора билетора не ки нагуфтанд чанд сумай. Хулоса ҳамақа мақсадам буд ки шумо да бигӯм ки раҳо ҳушед. Мо шуморо дар Тоҷикистон жда дорем. Касе Россия мехоҳад кор кунӣ марҳамат Россия бирава. Барои ҳамин оз гап мара бовар кардан буд роен Вести 24 ё ки бинависем ки короче авиасообщениҳои Тоҷикистон Россия ҳушед ё не. Кушода шуданд. Ҳаматон Россия дурӯғ намегӯяд. Аз Россия чиз дурӯғ омада дурӯғ мегӯяд? Июнба кушода мешавад. Не шумо хато кардед. 1 апрел кушода шудаги оз ман видео чира мекушам, яъне эфира мекушам ва шумо метавонед ай любой ахбор бидроем бинен ки на самом деле раҳо кушода шуд. Барои ҳамин ҳаматонда муваффақият. Фақат ахборот дроед новости Россия бидроед любой канал шумо да нишон медиҳад ки раҳои Тоҷикистон Россия кушода шуд. Ҳаматонда хайр бегаҳ баъди 2 соат бозии бепилда хулоса бо вом мехӯрем. Ҳаматонда муваффақият. Короче хостум қами айтани шумо ман хирсандӣ кунам да.